ба ҳамин монанд як ҷинояти дигар аз ҷониби милитсияи ноҳияи Фархор ошкор карда шуд. Як нафар сокини 26-солаи ноҳияи Фархор бо роҳи ғайриқонунӣ вориди манзили истиқоматии ҳамсояи худ гардида 2 адад дучарха, ашёҳои рӯзгор ва маҳсулоти хӯроквориро тасарруф намудааст. ҳамкорамон Бунафша Боронова дар ин хусус гузориш медиҳад. شب 2 январи соли 2021 тахминан соатҳои 1 ба 2 шаб Шаҳрванд Шарипов Алодус Маҳмадшарипович соли таваллудаш 1995 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Фархор ҷамоати шаҳраки Фархор бо мақсади дуздии моликияти шаҳрвандон ғайриқонунӣ вориди манзили истиқоматии Шаҳрванд Қурбонова Шабнам воқеъ дар ҷамоати шаҳраки Фархор шуда бо тариқи пинҳонӣ аз дохили ҳуҷраҳои манзили истиқоматӣ ва анҷомхонааш молу ашёҳо ва асбобҳои маишӣ инчунин боз аз рӯи ҳавлӣ 2 дучархаро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст ки дар натиҷа бо ин кирдораш ба шаҳрванд Қурбонова Шабнам ҷамъ ба маблағи 5237 сомонӣ зарари ҷиддӣ расонидааст. нисбати Шарипов Алодус Маҳмадшарипович бо аломатҳои таркиби ҷиноятӣ дар моддаи 244 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ дар ин самт идома дорад.